шаби гузашта дар таърихи футбол шаби беҳтарин буд. Инсоният чунин рӯзро дар хотир надорад ки дар ду бозӣ ҳисоби якхелаи 3-3 ба қайд гирифта шуд. Ду дастаи нисбатан камбоу фарқияти ду голро дар 10 дақиқа аз миён бардоштанд. Испания бар муқобили Хорватия худро ба даст гирифта тавонист ва ду голи дигар дар экстратайм ба ҳадаф расонида ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёфт. Аммо Франсия бар муқобили муҳоҷирони Швейтсария ба замин яксон шуд. Чунин ҷоми Аврупоро меарзид ки 5 сол интизор акун чемпиони ҷаҳон ва финалисти Еврои соли 2016 аз мусобиқа хориҷ карда шуд. Як рӯз пеш қаҳрамони феълӣ бо сарварии Криштиану Роналдо аз идомаи мубориза маҳрум гардид. Нафаре ки бояд бозингари беҳтарини мусобиқа дониста мешуд, ба душмани халқ табдил гардид. Килиан Мбаппе дар ҷоми Аврупо ягон гол назада бо зарбаи хатои худ аз пеналти тими мунтахаби Франсияро аз идомаи мубориза маҳрум кард. Мо гуфта будем ки акнун ҷолибият кам мегардад, аммо аслан дастои на он қадар номӣ ба мисли Венгрия, Дания, Чехия ва Швейтсария мусобиқаро шӯру шавқи хоса мебахшанд. Бесабаб ҷоми Аврупоро миёни тимҳои мунтахаб мусобиқаи рақами 1 намегӯянд. Дар ин видео мо дар бораи тактика ва чӣ гуна ҷараёни гирифтани ин бозӣ намегӯем. Мисли ҳар яки шумо, муаллифи ин канал ҳам дар ҳолати шок қарор дорад ва фақат таъссуроти худро аз ин бозиҳо пешниҳод мекунаду бас. Пешакӣ мегӯям ки ба футболи тими мунтахабҳо ҳеҷ чиз баробар намешавад. Бозии клубҳо акнун ба тиҷорат табдил ёфтааст. Дар чунин мусобиқа ҳар як бозингар барои ватану кишвараш мубориза мебарад. Ин шабе ки гузашт таҳввулоти бузургро ба вуҷуд меорад. Агар шумо футболро дӯст намедоштед, ба ин бозии миллионҳо дил бастед ва агар дилатон аз футбол монда буд, аз нав дилгарм шудед. Ин як рӯзи махсус дар таърихи футбол мебошад ки хуш ба ҳолатон агар онро зинда тамошо карда бошед. Испания ва Хорватия аз ҳамон бозии серголи ҷоми Аврупоро дар 60 соли охир ба қайд гирифтанд. Боз мегӯянд ки ин тимҳо бо хоккей бегуна ҳастанд. Дар таърихи Испания бори дуюм чунин бозии сермаҳсулро нишон медиҳад. Соли 2000 дар марҳилаи интихобӣ бозии онҳо бо Югославия бо ҳисоби 4-3 хотима ёфта буд. Испания дар ду бозии охири худ 10 гол мезанад ва ҳатто Алваро Марата дар ин задухурд иштирок менамояд. Додари Вернер бо он машҳур аст ки ҳамеша дар ҳолати офсайд гол мезанад, аммо дар бозии имшаба ӯ ҳам ба задани голи тоза даст ёфт. Аслан дар ин бозӣ бояд драмаи футбол рӯй медод. Испания ба фоҷиа наздик буд. Дар 10 дақиқаи охир Хорватия ба дарвозаи онҳо 2 гол зада бозиро ба вақти иловагӣ кашон ва дар оғози экстратайми аввал низ онҳо рақиби худро буғӣ карданд. Аммо дарвозабони Испания хатои худро дар голи аввал шуста дастаашро наҷот дод. баъди ин онҳо худро ба даст гирифтанд ва бо 2 ассисти Даниел Олмо ягона ҳамлагари марказии ин тим Алваро Марата ва Оярсабал ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омада буд, ғалабаи Испанияро таъмин карданд. Хорватия бе ду бозингари асосии худ Перешиш ва Ловрен шуҷоат нишон дод, аммо аз мусобиқа берун шуд. Дар идома касе бовар надошт ки чунин бозии ҷолиби диданӣ доир мегардад. Бигзор Испания ва Хорватия як бори дигар ба ҷои Германия ва Англия бозӣ мекарданд, чунки тарафдорони ҳар хел ҳаракатҳои фаҳш ҳастанд. Аммо Франсия ва Швейтсария ҳамаро дар ҳолати шок қарор доданд. дар ҷоми Аврупо як таҳввулоти дигар ба қайд гирифта мешавад ки аз ин пас дастҳо ба ду тоифа ҷудо намешаванд. Топ ва ғайри он дигар вуҷуд надорад. Ба ғайр аз тими мунтахаби Россия албатта, онҳо ба ҳеҷ яке аз ин гурӯҳҳо шомил намешаванд. Франсия бо ҳавобаландӣ ва нописандӣ нисбат ба рақибони худ ва бо ҳамдигар соз нагирифтани футболбозонаш аз дигар тимҳо фарқ мекард. Дар баробари ин ки онҳоро фаворити асосии мусобиқа мегуфтанд, сабаби асосии бохти Франсия ҳамин аст. Худро ситора тарошида бо Оливье Жиру ҳавогирӣ кардани Килиан Мбаппе бонки хатар буд ки оқибаташро дидем. Пол Погба дар ҷоми Аврупо гӯё як ҳадаф дошт, як бор рақс карда ба хонааш баргардад. ӯ баъди гол задан 6 намуди рақсро нишон дод ва акнун ҳини ба хона баргаштан метавонад 6 хел вориди ҳавопаймо шавад. Бозгашти Бензема ба Франсия кӯмак накард. Ҳоҷи Карим ягона нафаре буд ки мисли нур дилҳои мухлисони ин тимро рӯшан мекард. Дар бозии охир бори дигар топ ҳамлагар будани худро нишон дод, аммо баъдии кор дар он аст ки дар сояи ӯ Мбаппе ва Оливье Жиру монданд. Мунтахаби Франсия ба як тими хоса аз Африка табдил ёфтааст. Рақсу сурудхонӣ ва дигар нағмаву усуле ки ба ин тоифа одамон хос аст, дар тими миллии Франсия дида мешавад. Аммо бо ин кор онҳо футболро фаромӯш мекунанд. Дар 4 дидор мо бозии даставиро дар иҷрои онҳо надидем. Танҳо бар ивази маҳорати инфиродии 1-2 нафар Франсия то ба ин марҳила расид ва ҳамин ки ба як мунтахаби воҳид рӯбарӯ гардид, камбудиҳояш ошкор шуду аз мусобиқа парид. Чӣ хеле ки гуфтем Мбаппе ягон
зидон гол назад ва ба антиқаҳрамони мусобиқа табдил гардид ки ин дар минбаъда ба карьераи ӯ таъсири манфӣ расониданаш мумкин. Акнун бо тамоми боварӣ гуфта метавонем ки арзиши Килиан 50 миллион арзон шуд ва агар худро ба даст гирифта натавонад бо нархи 2 кило сабзӣ ӯро фурӯхта мешавад. аз ҳама гунаҳгори асосӣ ба мағлубияти Франсия сармураббии онҳо Дидье Дешамро медонанд ки дар ҷоми Аврупо стили бозиашонро иваз карда асосан аз контрҳуҷум кор гирифт. Бо чунин ҳайати бозингарони қавӣ Франсия бояд бар муқобили дилхо даста ба нерӯи худ такя кунад, аммо дар бозӣ бо дастаҳои заиф ба мисли Венгрия ва як тайм бо Швейтсария таҳти рақами 2 ҳаракат карданд ки дар футболи замонавӣ ин кор беҷазо намемонад. Дешам новобаста ба он ки дар ҷоми ҷаҳон Франсияро чемпион кард мавриди танқид ва норозигӣ қарор мегирифт. Акнун ба ӯ ягон хел гузашт намекунанд. Дар соатҳои наздик аз истеъфои Дидье Дешам дар мунтахаби Франсия эълони расмӣ нашр мешавад ва ба ҷои ӯ дарҳол Зейниддин Зидан ҳидояти тими миллии кишварашро бар дӯш мегирад. дар видеои гузаштаам гуфта будем ки Зидан бисёр доно аст ва сари вақт аз дастаи ба криз дучор гардидаи Реал фирор кард. бори дигар амин гардидем ки Зидан одами назаркарда аст. агар Франсия чемпиони Аврупо мешуд, чхеле ки 99.5% одамон ба ин боварӣ доштанд, Дидье Дешам ба кори худ идома медод. дар як мусоҳибаи калон Флорентина Перес ҳам ишора карда буд ки Зидан мехоҳад дар тими мунтахаби Франсия кор кунад. барои ҳамин Реал Мадридро партофта рафт. ӯ медонист ки Франсия чемпион намешавад ва бояд омода бошад барои қабул кардани тими мунтахаб. ба ҳамин тавон дӯстон боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.